рӯз ба хайр. Толори мебели Акрам барои мизоҷони худ мебелҳои босифат ва тарзи сохти замонавиро пешниҳод менамояд. мо дар ин видео ба шумо 5 мебел, яъне мизу курсиҳо барои меҳмонхонаро нишон медиҳем, ки шумо метавонед пас аз тамошои ин навор мизу курсиҳоро ба таби дилатон интихоб намуда, пас он аз толори мебели Акрам харидорӣ намоед. хуб, ин мизи курсии аввал якум истеҳсоли Узбекистон, сифаташ олӣ, 12 курсӣ дорад. Ана мегӯянд курсиҳои зебо, тарзи сохташ замонавӣ. Ва ин мизаш бошад, дарозияш 3 метру 6 сантиметр ва ин паҳноияш бошад 1 метру 20 сантиметр. истеҳсоли Узбекистон. ва ман ин мезу курсии дуввум. тарҳаш бисёр зебо. ин бошад истеҳсоли Узбекистон, 12 курсӣ ва яктон миз дорад. ин ҳам тарҳаш бисёр зебо. бибинед, дарозии миз 3 метру 6 сантиметр ва паҳноияш бошад 1 метру 20 сантиметр. истеҳсоли Узбекистон. ин мизу курсии севум. бисёр зебо, сифаташ олӣ. ин мизу курсӣ барои меҳмонхонаи шумо аст. истеҳсоли Туркия. комплект 12 курсӣ ва якто миз дорад. курсиҳояш бисёр зебо. мизаш низ бисёр зебо аст. бибинед, истеҳсоли Туркия. 12 курсӣ ва дарозии мизаш бошад 3 метру 6 сантиметр. паҳноияш бошад 1 метру 20 сантиметр. аз толори мебели Акрам шумо метавонед пайдо намоед. хуб, мизи курсии чаҳорум. ин мизи курсиҳои бисёр зебо, сифаташон олӣ. ин мизи курсӣ комплект 12 курсӣ ва якто миз дорад. дарозии миз 3 метру 40 сантиметр ва паҳноияш бошад 1 метру 20 сантиметр. ана ин мизу курсӣ аз ду тараф, яъне ду курсияш аз ду тараф ин гуна шакл доранд. бисёр рангашам ба таби дили одам. ин мизу курсӣ истеҳсоли Туркия. хуб, мегузарем ба дигар. ва ана ин мизу курсӣ айнан ба мизу курсии чаҳорум ки нишон додам ба шумо, ҳар дуяшон истеҳсоли Туркия. ин ҳам комплект 12 курсӣ ва якто миз дорад. танҳо ранги ин сафед аст ва ранги он кабуд. барои нафароне ки ранги кабуд писанд нест, метавонанд ранги сафедро харидорӣ намоянд. ва барои нафароне ки ранги сафед писанд нест, метавонанд ранги кабуд ва дигар рангашро ҳам харидорӣ намоянд. дарозии мизи ин ҳам 3 метру 40 сантиметр ва паҳноияш бошад 1 метру 20 сантиметр. ин мизи курсӣ ҳам аз ду тараф, яъне ду курсияш чунин шакл дорад. тарҳаш бисёр зебо. хуб, ин 5
мезу курсӣ барои меҳмонхона буд, ки аз толори мебели Акрам барои шумо нишон додем. шумо метавонед ҳамаи ин мезу курсиҳоро ҳам тавассути нақд ва ҳам ба насия харидорӣ намоед. толори мебели Акрам барои мизоҷони худ ҳама намуди мебелҳоро ба тавассути насия бе фоиз, бе комиссия дар муддати 6 моҳ метавонад бидиҳад. ва инчунин ногуфта намонад, барои бурда расонидани ин мезу курсиҳо дар ҳудуди шаҳри Душанбе толори мебели Акрам ройгон то дари хонаатон мебарад. шумо танҳо харидорӣ намоед ва фикри бурданашро накунед. толори мебели Акрам худаш то дари хонаатон ройгон, яъне танҳо дар ҳудуди шаҳри Душанбе бурда мерасонад ва ҳама рӯза аз соати 8 то 10, яъне 10 шаб, аз 8 субҳ то 10 шаб дарҳои толори мебели Акрам барои мизоҷони худ боз аст. гуфтам ҳама рӯза, яъне рӯзҳои шанбе ва якшанбе ҳам шумо метавонед омада мебели писанди дилатонро харидорӣ намоед. нишонии мо шаҳри Душанбе, кӯчаи Раҳмон Набиёв 205, наздикии беморхонаи Советский. ташаккур, ки бо мо будед. инҷо навор ба анҷом мерасад. саломат бошед.